Ҳамада салом алайкум, подписчикҳо, бародаро, тамошобинон. Раҳмати калон барои дастгирӣ. Раҳмати калон ки канали мо тамошо мекунед. Дар канали мо уҷе 1000 та подписчик обуначӣ шидак. Ҳаматонда раҳмати калон. Мо чикор мекунем? Мо ҳаракат мекунем ки видео кунем, бо видеои хуб, видеое ки ба мардума фоидаш мерасад. Иншоаллоҳ видеое ки ҷое ки чизе ки дар корай мегӯем, чизе ки нодар корай мегӯем нодар корай. Имрӯз мо ба шумо нишон медиҳем чӣ хеле ки десем. Инҷа бания ҳастай. Мардак бания харидак, баъд дар бараш бассейн рост кард. Вақти бассейна ки рост кард, чӣ хеле ки десем гирдаш уяй. Пура мефора ки гирди ҳамин бассейна хеле тахтаи махсус ҳастай ки ДПКш мегӯянд. Алан хеле ДПК қатӣ мо гирд ба гирша рисм мекунем. Вақти боша баъд ин бассейн ҳамаша бигирем. Қариб зимистон ҳам оз ина уҷа қариб зимистон омадестай, оли ҳам кор кестай. Барои ҳаму мумкин зимистон ҳам истифодаш барад. Ё ки истифодаш набарад, ба ин мард соҳибхонаро мефора ки фақат мақсад дӯст медорам хеле чиза. Барои ҳаму мо уда чан рост мекунем. Чан ҳам хеле чизае ки ай бетон ранг як дег борен чизай, дар дурунаш об медозӣ, ай таҳаш алом бинӣ, об ҷӯш мешавад, дурунаш медорӣ, оббозӣ менӣ. Он ҳамуҷае ки намо ҷо рост кардесем барои ҳамун рай. Он ҳамуҷа чанд мешавад. Ай наиҷа бошад дили ҷигари нами бассейнай. Ҳамун насос, ҳамун чизое ки дар коришай. Ба тоҷикӣ бигирем. Барои ҳамун мо иҷа чӣ рост менем? Даҳнак рост менем. Люк мегӯям ба форсӣ. Даҳнак рост менем ки ҳамон вақт хуб шавад, рост шавад. Оли дар видеои дигари. Инҷо ҳамаш ҳамин тахтаҳое ки ҳозир задагием десен дар бораш мепари, гуфти гапо бозӣ менӣ, рақс менӣ, фарқш нест. Ҳамон ба қуввате ҳастай ки махсус креп кардем, ҳамон маҷош уголок зада тахтаро эконом карда нестем. Гуфти гапо агар дар видео дида бошед қариб 100 чанд ҳазора тахта харидак. Хулас калом ҳамаҷа ДПК мешавад. Ана заборай. Забор ки вақте ки ҳама ҷо фасон шид, забор безеб боша хуб намешавад. Барои ҳамон мо забора 500 қариб 50 та рекаи майда харидагем. Оз мо каста кесам. Анамон ҳами хел чихтакӣ мегирем, фон ҳами забора река мезанем. Хоб ҳошия бугум. Вақте ки ДПК мезане ҳатман, обязательно ҳатман мешавад фиро. Нами қадамоша ё ки 50 сантиметр муне, ё ки 40 сантиметр муне. Чанд ҷаст муне ҳам хубай. Мо нами хеле 50 ба фиро мондем, агар хато накунем, ё 40 мондем. Ранг 40 монандае. Якам сахт агар барем краска кесад бо. Ана иҷа чанд мешавад? Гапне. Бания бурмади, форат обозӣ карди. Ай форат обозӣ карди буд карди. Бурмади инами тахтара десем, намедунем ира мегирем, намегирем. Инами деса бошем. Паперёк истодагай. Мақсад ҳами хел истодагай, нами он ҳами хел рафтан мегирам. Ранги ки гӯиҷа махсус ҳами хел фикр кардагар. На самом деле ира мо ҳамаша фикр кесем. Баъд айси миёй намиҷа мешавад ҳамун деги овуш мекарди. Ё омад айҷа соҳибхона фуромад, ина бетон рехтагем махсус. Айҷа фуромад, намиҷа мешавад. Яи ҳезмхона, ина ҳам видео кардагем, дида бошед, надида бошед. Ҳезма гирифт, айҷа алов кард, кӯза дар гирифт, об ҷӯш шид. Война бемалол бурмада мебирояд, дурунш медорояд, обозӣ менад, чикор менад, кадам мегирад. Хай дар ин видео ҷои қизиқ надорад, барое ки ҳама тит-питай. Насиб боша видеои дигар даволи ҳама ҷошо буд кунем, ҳама баъд мебинем ба чӣ фасон мешавад. Мо ҷи қариб худо дурӯғум накунад, нами кор борда қариб 7-8 рӯз шиди кор кесем, 3 кас. Барои фаҳмиди шумо чанд вақт дар корае ки ай ҳамада бисёр вақт фикр кунида меравад ки чӣ хол кунем, чӣ хеле кунем. Баъд материала ҳисоб китоб кардан дар ки бисёр бадам нахарем, кам бадам.
این خیلی ویدیو در ویدیو دیگه نشونتون میدم. همه خیر برای رحمت کنم برای پاتفیشچی تشکیل فراموش نکنید. خدا نگهدار.